душанбе шаҳри сулҳ, муҳаббат ва дӯстиву рафоқат аст. дар ин ҷо орзуҳо ба воқеият табдил меёбанд, лоиҳаҳои бузург амалӣ мешаванд. ин шаҳри идеяҳои муосир аст ва фарҳангу санъат дар он рушд кардаву ба қалбҳо рӯҳу илҳом мебахшад. пойтахти ҷавони тоҷикистон дар масири рушду инкишоф қарор дорад. имрӯз меҳмононро бо самимият ва меҳру муҳаббати хоссаи шарқиёнаи худ ба ҳайрат меорад. душанбе дорои фарҳанги кӯҳан ва бой буда дар таърихи шаҳрдории тоҷикон нақши муассир бозидааст. бостоншиносон муқаррар намуданд, ки дар замони неолит дар ин мавзеъ бошишгоҳи одамони ибтидоӣ ҷой доштааст. дар замони салтанати кушониён низ дар ин минтақа фарҳангу санъат рушд карда буд. бостоншиносон дар ҳудуди шаҳраки ҳозираи 84 душанбе ороишоти гуногун, ҳайкалчаҳои сафолини худоёну ҳайвонот, асбобу анҷоми таомхӯрӣ, ҳамчунин лӯлаҳои обгузари сафолӣ пайдо намуданд, ки аз ҳунари волои мардуми ин минтақа дарак медиҳад. дар ибтидои асри 20 душанбе маркази муҳими нақлиёти тиҷоратӣ ва нуқтаи гузаргоҳи транзитӣ дар Осиёи Миёна мегардад. роҳҳои қуллае, ки душанберо ба вилоят ва мамлакатҳои гуногун мепайвастанд, ба рушди гардиши савдо, васеъ гаштани ҳудудҳо ва афзоиши шумораи аҳолии он мусоидат менамояд. ҳамин тавр баъд аз инқилоби октябр соли 1924 ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии Тоҷикистон таъсис ёфт, ки пойтахтро шаҳри Душанбе интихоб намуданд. 16 октябри соли 1929 ҷумҳурии мухтори шӯравии Тоҷикистон ба ҷумҳурии шӯравии Тоҷикистон табдил дода шуд. дар ҳамин сол роҳи оҳани Тирмиз Душанбе боз гардид ва аввалин қатора ба Тоҷикистон омад. ҳамин тавр дар шаҳри Душанбе марказҳои гуногуни фарҳангиву маъмурӣ ба фаъолият шурӯъ мекарданд ва ин шаҳри ҷавон оҳиста оҳиста рушд мекард ва яке аз марказҳои муҳими фарҳангии Осиёи Миёна ба ҳисоб мерафт. дар театрҳо пьесаҳои драматургони Душанбе шаҳр намоиш дода мешуд. бастакорон як қатор асарҳои мусиқавӣ таълиф намуданд. филмҳое ба навор гирифта шуданд, ки дар бозори синамои ҷаҳон мавқеи хосса пайдо намуданд. давраи нави давлатдории тоҷикон ба 9 сентябри соли 1991 рост меояд. дар ин рӯз мардуми тоҷик ҷашни истиқлолияти кишвари хешро таҷлил мекунанд. дар давоми 30 сол бо талошҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе мақоми хоссаро соҳиб гардид ва ба шаҳри сулҳу амнияту озод табдил ёфт. симои шаҳр дар ин давра ба куллӣ дигаргун шуд ва ба як шаҳри ишқу муҳаббат, сайёҳӣ, дӯстиву рафоқат табдил ёфт. яке аз шоҳкориҳои меъмории ин давра кохи Наврӯз аст, ки соли 2019 ба 8 мӯъҷизаи муосири созмони ҳамкории Шанхай ҳамроҳ гардид. санъати наққошӣ, кандакорӣ, чӯбкорӣ, гаҷкориву оинабандӣ ва ҳунари сангтарошии мардуми тоҷик дар ин бино дар сатҳи хеле олӣ истифода шудааст. осорхонаи миллии Тоҷикистон низ бо санъати меъмории худ назир надорад ва ҳоло дар он беҳтарин шоҳкориҳои ниёгон, ки муаррифкунандаи таъриху тамаддуни халқи тоҷик мебошанд, ба маърази тамошо гузошта шудаанд. яке аз нодиртарин бозёфтаҳои осорхонаи миллии бостоншиносии Тоҷикистон муҷассамаи 14 метраи Буддо мебошад, ки ба асри 8 тааллуқ дорад. китобхонаи миллии Тоҷикистон бузургтарин китобхона дар Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад, ки бо бонуфузтарин китобхонаҳои дунё робитаҳои фарҳангиву илмӣ дорад. якчанд театрҳои касбӣ фаъолияти эҷодӣ доранд, ки ҳамасола дар чандин фестивалҳои байналмилалӣ ширкат меварзанд. дар замони соҳиби истиқлолӣ пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе якчанд маротиба макони баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ва минтақавӣ гардид.
باید گفت که تحت رهبری رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی این شهر جوان با سرعت رشد کرد و در یک مدت کوتاه تغییرات کلی به عمل آمد. در این مدت برای استراحت عائلوی و سیر و گشت مهمانان و ساکنان پایتخت زیاده از 60 باغ فرهنگی و فراغتی ساخته و تعمیر کرده شد که هر نفر میتواند از هوای تازه آن نفس کشیده و از منظره‌های دلفریبش لذت برد. عین حال شهر دوشنبه از طرف سازمان‌های بین‌المللی محیط زیست به صفت یکی از شهرهای سبزی از جهت اکولوژی توسعه پذیرفته شده است. همچنین در نتیجه نظرپرسی دیگر شهر دوشنبه به قطار 10 شهری در ایام بهار برای سیاحی مناسب اتحاد دولت‌های مستقل شامل گردید. حالا دوشنبه به یکی از شهرهای امن و آزاد دنیا پذیرفته شده است و سال 2021 دوشنبه پایتخت فرهنگی اتحاد دولت‌های مستقل اعلام کرده شد. امروز دوشنبه با 18 مرکز بزرگ دولت‌های جهان پیمان برادری و مناسبت‌های نیک فرهنگی دارد. دوشنبه شهر جوان و پیران محترم است. شهری است که محبت و صداقت و دوستداری در آن اوج می‌گیرد و مردم دور از هر درد و غم و کینه و عداوت زندگی می‌کنند. اینجا صدای خنده کودکان به گوش می‌رسد و فضای دلنشین و معطرش دلها را تسخیر می‌کند. خوش آمدید به شهر دوشنبه.